Я, Абдурашидова Махина, я мать 3 детей. Я прошу о помощи, я прошу максимальной огласки. Як сол пеш с 1 январи соли 2025 ман аз сабаби латукуб ва хушунат дар оила аз хонаи шавҳарам гурехта рафтам ба хонаи бибиам. ман имконияти фарзандонро бо худ бурдан надоштам, чунки шавҳарам дар хона буд он вақт. дар он вақте ки мо бо шавҳарам зиндагӣ мекардем, шавҳарам аз ман зӯроварӣ карда, латукӯб карда, фишор оварда аз ман баёнот гирифт ки вақте ки ман аз хона баромада мерам ё ҷудо мешавам аз шавҳарам, аз фарзандонам даст кашам. баъд ман ба хонаи бибиам омадам, онҷо мондам. амакам ва модарам гуфтам фарзандонашро оварда те. вай гуфт не, намебарам. фарзандонашро намебинад. баъд ман 22 феврали соли 2025 ба суди ноҳии Бобоҷон Ғафуров муроҷиат кардам бо аризаи худ муайян намудани ҷойи зисти фарзандонам. 5 моҳ давом дод ин суд. баъд 25 июли соли 2025 суд ба фоидаи ман ҳал шуд. ҳалномаро гирифтам, ба фоидаи ман ҳал шуд ки 3 фарзандонам бо ман, бо модараш монад. баъд барои ба қувваи қонунӣ даромадани ҳалнома 1 моҳ лозим буд ки собиқ шавҳарам дар охири муҳлат шикояти кассатсионӣ дод ба суди вилояти Суғд. суди вилояти Суғд 7 октябр суд шуданаш лозим буд, лекин боз собиқ шавҳарам пай дар пай шикоятҳо овард ки 26 ноябр баъд суди вилояти Суғд ҷамъбаст гардид ки ҳалномаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бетағйир монондан, яъне бо модараш монондан, бо ман фарзандон монд ҳар сеш. умеди калон доштам ки кӯдаконам дар оғош мегирам, лекин фаҳмидам ки 19 декабри соли 2025 боз шикояти назорати шудагӣ ки 15 декабр иҷроишро боздошт карданд. аз ҳамин сабаб илтимос мекунам ки ёрӣ диҳед. 1 моҳ шуд, 15 декабр боздошт карданд, ин 15 январ дина моҳлата шуд. илтимос дорам ки фарзандонамро зудтар гирам. баъд ҳукумати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои ман, барои муошират, барои дидори фарзандонам ҳар ҳафта рӯзи якшанбе аз соати 9 то соати 5 ман ҳақ дорам ки фарзандонам гирифта равам аз хонаи шавҳарам. 1-2 маротиба рафтам. бо ҳамон қароре ки дар дастам буд ман гирифта рафтам ва гуфтам ки фарзандонамро гирам то 5 бо мебиёрам. лекин унҷа ҷанҷол шуд. бо манам падараш, худи шавҳарам, додараш баромада бо ман ва модарам ки зан ҳастем ҷанҷол бардоштам. бо 2 зан баробар шуда ҷанҷолҳо бароштанд ва тӯҳматҳои зиёд карданд. ҳам хушдоманам тӯҳмат карданд, ҳам шавҳарам тӯҳматҳои зиёд карданд. пас чанд маротиба рафтам, муоширатба намонданд. дигар вай дарашба нарафтам ман. илтимоси ман ҳамчун модар ба мақомотҳои олӣ ва суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон барои зудтар гирифтани фарзандонам мусоидат кунед. илтимос, ҳар як рӯз, ҳар як моҳ, ҳар як рӯзу ҳар як соатам это испытание для меня. Я больше не могу. Я 10 месяцев детей не видела. илтимос мекунам, дастгирӣ кунед он.